335 метр сарбанди нергои барқи оби руғун ки баландтарин сад ва аз рӯи шаклу услуб аз сангу омехтаҳо иборат мебошад, барои нергои барқи оби руғун аҳамияти муҳим дорад. имрӯз корҳои сохтмонию васлкунии таҷҳизот дар иншооти азими аср нергои барқи оби руғун аз ҷониби мутахассисони баландпоя бо талошу иродаи қавӣ аз рӯи нақшаи пешбинишуда амалӣ карда мешавад. бо бунёди бузургтарин нергои барқи обӣ дар давлати соҳиби истиқлол тоҷикистон яке аз ҳадафҳои асосии стратегии истиқлолияти комили энергетикӣ татбиқ гардида неку аҳолии мардум боз ҳам таҳким меёбад ва дурнамои неки рушд муҳайё карда мешавад. дар ин қитъаи сохтмонӣ ки яке аз нуқтаҳои муҳими бунёдӣ маҳсуб меёбад, корҳо рӯзона ва ҳамшабона аз рӯи иродаи комили сохтмончиён бо сифат иҷро мегарданд. ин мавзеъ аз ҳозир ба макони файзбор табдил ёфтааст. дар заминаи нишондодҳои ин гуна асбҳои санҷиши ченкунӣ корҳо аз рӯи нишондиҳандаи ин гуна асбобҳо идома дода мешавад. мо фахр мекунем ки дар чунин нерӯгоҳҳои бузурги иншооти дохили ҷумҳурӣ кор ва фаъолият менамоем. барои мо бунёди нерӯгоҳи барқи оби руғун бунёди ояндаи миллат аст. ҳоло дар ядрои сарбанди нерӯгоҳ рехтани маводи махсус ки барои сохтмони сарбанд мутобиқ мебошад ҷараён дошта бо технологияи хос корҳои устуворсозӣ ва сементатсия роҳандозӣ мегарданд. дар заминаи бунёди сарбанди нерӯгоҳи барқи оби руғун ҳоло корҳо бо авҷи аъло ҷараён дошта дар ядрои сарбанд ки яке аз нуқтаҳои муҳим ва дорои аҳамияти хоси муҳандисӣ мебошад рехта ҳамвор намудани маводҳои зидди полоишӣ ва ҳам зидди намнокиву обгузаронӣ амалӣ мешавад. сохтмон дар ядрои сарбанди нерӯгоҳи барқи оби руғун яке аз нуқтаҳои муҳими бунёдии иншоот маҳсуб меёбад. давронов қурбонназар роҳбари гурӯҳи сафарбаршудаи намояндаи фармоишгар ҳастанд. айни замон мо дар ядрои сарбанди нерӯгоҳи барқи оби руғун қарор дорем. корҳои сохтмониро дар минтақаи мазкур қудратчӣ лотиду ширкати бибил ва зерқудратчии он ширкати тоҷик гидроэлектромонтаж амалӣ намуда истодаанд ва айни замон корҳои хобондани маводҳо аз ҷумлаи гилхок, филтрҳо ва маводи шағалзамин дар сатҳҳои мухталиф идома ёфта истодаанд. ғайр аз ин дар минтақаи ядрои сарбанд корҳои сементатсияи мустаҳкамкунандаи паҳлӯҳои кӯҳҳо то сатҳи 1110 бо шумораи 5090 адад чоҳҳо ки то имрӯз зиёда аз 900 адади онҳо парма ва сементатсия карда шудаанд идома ёфта истодаанд. тибқи талаботи меъёрҳо ва стандартҳои байналмилалӣ амалӣ гардида истода маводҳое ки дар худи сарбанд истифода мешаванд қабат хобонида мешаванд. масалан маводи гилхок бо баландии 30 сантиметр хобонида шуда аз ҳар як қабати рехташуда намунаҳо гирифта мешаванд. маводҳои дигар бошад ин дар ғафсиҳои гуногун масалан шағалзамин то 1 метр, филтрҳо то 6 сантиметр ва аз ҳар қабати хобонида шуда намуна гирифта мешаванд. ҳамин гуна корҳо дар иншоот бо сифати баланд ҷавобгӯ ба талаботҳои меъёрҳои байналмилал иҷро карда мешаванд. дар ядрои сарбанд корҳо бо истифода аз техникаҳои муосири озмоишиву устуворсозӣ амалӣ шуда иқтидори комил аз ҷумла техникаҳои пурқуввати боркашиву мустаҳкамкунандаи маводҳо фаъолият доранд. корҳои сементатсионии қабати рост бо мустаҳкамкунӣ ва дар марказу паҳлӯи рост ва чапи ядро корҳои хобонидани маводи гилхок яъне сугринка намуди ҷинси кӯҳие ки обгузарониро маҳдуд менамояд амалӣ мешавад. нерӯгоҳи барқи обии руғун айни ҳол дар тамоми нуқтаҳои сохтмонӣ ин иншооти муҳими гидроэнергетикии аср корҳои сохтмонӣ ҷӯшу хуруш ҷараён дорад ва ҳамаи корҳо мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ аз рӯи сифати баланд амалӣ карда мешавад. масалан дар назди қисмати обпартои ст4 айни ҳол корҳои хокбардорӣ ҷараён дошта ҳамаи кор мутобиқ ба нақшаҳои сохтмонӣ аз рӯи лоиҳа сифатнок иҷро мегарданд. умуман корҳои сохтмонӣ дар тамоми нуқтаҳои нерӯгоҳи барқи оби руғун дар асоси дубаст шабу рӯз сурат мегирад. аз ҷумла дар қисмати баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати 4 корҳои хокбардорӣ ҷараён дошта дар асоси лоиҳаи сохтмонӣ дар ин нуқта низ тадбирҳои муассир амалӣ мешаванд. парвиз миралӣ сардори шӯъбаи гурӯҳи намояндаи фармоишгар айни ҳол мо қарор дорем дар қисмати болои баромадгоҳи нақби ст4 дар ин ҷо корҳои анкергузорӣ, корҳои бетонпошӣ, корҳои сементатсионӣ
дар дубаст идома доштад. Корҳои анкергузорӣ барои устуворсозии қабатҳои кӯҳӣ хизмат мекунад ва баъд аз ин корҳои бетонпошӣ ва сементатсионӣ иҷро мегардад. дар ин қидам мувофиқи лоиҳа 14238 анкерҳои ажега дода шудааст. аз ин шумора 8517 ададаш иҷро шудааст ва анкерҳои пнеа бошад мувофиқи лоиҳа 3421 дона дода шудааст. аз ин шумора 357 адад истифода шудааст. баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати чорум яъне ст4 ҳоло дар қисмати болоии ин нуқта устуворсозии қабати кӯҳҳо ва анкергузорӣ иҷро шуда дар баландиҳо низ техникаҳои хос фаъолият доранд. галерея ё худ нақби сементатсионӣ ин иншооти муҳим дар ҳудуди ядрои сарбанд бунёд шудааст. тавассути нақби сементатсионӣ аз ҷониби мутахассисони баландпоя ва ҷавонони кордон тадбирҳои пуррагардониву устуворсозӣ амалӣ карда мешаванд. менеҷерҳои ба корҳои сементатсионӣ гурӯҳи намояндаи фармоишгар Шӯҳрат Насриддин. Айни замон мо дар нақби сементатсионӣ G1R қарор дорем, яъне дар тараф дар паҳлӯи рости сарбанди асосӣ G1R нақби доимии сементатсионӣ ки садсолаҳо барои сарбанди асосӣ хизмат менамояд. дар ин ҷо сарбанди асосӣ аз се галерея иборат аст. Галереяи аввал нақби сементатсионӣ G1R яъне дар паҳлӯи чапи сарбанди ядрои асосӣ қарор дорад. маркази асосии ядрои сарбанди асосӣ ин нақби сементатсионӣ G1S аст. корҳои сементатсионӣ дар нақби G1R яъне дар паҳлӯи чапи сарбанди ядрои асосӣ тибқи лоиҳа аз пикети 0+00 то пикети 2+3400 яъне ки бо дарозии 234 метр ҳаҷми лоиҳавии корҳои сементатсияи мустаҳкамкунанда яъне мустаҳкамкунии ҷинсҳои кӯҳӣ иборат аст аз 790 адад чоҳҳои сементатсияи мустаҳкамкунанда ки ба пуррагии парма ва сементатсия карда шудааст. боз дар ин ҷо корҳои сементатсияи пардаи обанд яъне дар нақби сементатсионӣ G1R ҳаҷми лоиҳавӣ 611 адад ки аз ин шумора 570 адад ба пуррагии парма ва сементатсия карда шуд. маркази асосӣ яъне ки нақби сементатсионӣ G1S бо дарозии 115 метр аз пикети 0+00 то пикети 1+1500 қарор дорад. 115 метр ин дар се хат сементатсияи пардаи обанд ба нақша гирифта буд. ҳаҷми лоиҳавиш 175 адад инчунин 54 адад чоҳҳои иловагӣ низ аз тарафи лоиҳакаш пешбинӣ шуд ки ба пуррагии парма ва сементатсия карда шудаанд. ҳаҷми маҳлули сарфшуда яъне масрафи цемент дар нақби G1R хоб 337 тонн, дар нақби G1S маркази асосии ядро 310 тонн ва айни замон мо қарор дорем дар нақби сементатсионӣ G1R паҳлӯи рост сарбанди ядрои асосӣ. дар ин ҷо чоҳҳои сементатсияи мустаҳкамкунанда тибқи лоиҳа дарозии ин нақб 130 метр 88 сантиметр дар бар мегирад. дар ин ҷо 408 адад чоҳҳои сементатсияи мустаҳкамкунӣ пешбинӣ шуда буд ки ба пуррагии парма ва сементатсия карда шуданд. айни замон корҳои сементатсияи пардаи обанд бо суръат идома дорад ки шумораи лоиҳавии 637 адад то имрӯз 227 адад чоҳҳо ба пуррагии сементатсия карда шуданд. ҳаҷми маҳлули сарфшуда дар ин ҷо 234 тоннро дар бар мегирад. назорати сифат аз тарафи намояндагони гурӯҳи сафарбаршудаи фармоишгар ва инчунин аз тарафи пудратчӣ зерпудратчии лоти д ширкати Треви ки бевосита корҳои сементатсиониро иҷро менамояд шабонарӯзӣ ба роҳ монда шуда кӯшиш ба харҷ менамоянд ки назорати сифати корҳои сементатсионӣ тибқи талаботҳои ҷаҳонӣ сохта ба истифода дошавад. галереяи сементатсионӣ ин яъне ки дар зери сарбанди ядрои асосӣ қарор дорад. аз ин галереяҳо мо доимо маркази асосӣ яъне ки сатҳи ядро сатҳи сарбанди асосиро доимо мустаҳкам мекунем. ин нақбҳо доимиянд, садсолаҳо хизмат менамоянд. ҳоло тавассути галереяи доимии сементатсионӣ ки дар зери ядрои сарбанд қарор дорад корҳо дар паҳлӯи рост яъне G1R ҷараён мегиранд. роҳияи баланди корӣ ки бо ифтихори куллӣ пеш меравад нерӯи созандаи коргарону мутахассисони нерӯҳои барқи оби Роғунро дучанд намуда
тамоми тадбирҳо бо азму иродаи қавӣ аз рӯи нақшаи пешбинишуда иҷро мешавад. Каримов Исфандиёр дар ширкати Треви дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси техникаи бехатарӣ фаъолият мекунем ва дар ин муддати 2 соле ки мо дар инҷа фаъолият мекунем бисёр корҳое ки барои ин нерӯгоҳ лозим аст мо анҷом медиҳем ва чуноне ки шумо маълум аст дар тақрибан дар 30 метр аз сад дар даруни кӯҳ мо кор ва фаъолият мекунем. ҳарчанд инҷа садо баланд аст ё ки торик аст, кам сардам ҳаст, лекин дилҳои мо равшан аст барое ки ояндаҳо ин нерӯгоҳ барои ҳазорҳо ҳамватани мо бояд хизмат мекунад ва мо ифтихор мекунем ки дар ин нерӯгоҳҳо кор ва фаъолият дорем ва ҳамеша омода ҳам ҳастем ки барои наслҳои оянда аз ин ноъ истифода кунад ё ки омада фаъолият кунанд ҷавонҳо. бисёр ифтихор дорем ва ташаккури зиёд баробари давлат моро дастгирӣ мекунад ва ҳамеша ғамхори мо ҳастанд. айни ҳол корҳои бунёдӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар ҳоли авҷ буданд. васто насби таҷҳизоти муҳими гидроэнергетикии иншоот, ҷараёни корҳои омодасозии мавзеъи агрегатҳои навбатӣ ва дар маҷмӯъ корҳо бо суръати баланд амалӣ мегарданд. низоми мукаммали корӣ бо натиҷаи ҳаррӯза ба қайд гирифта мешавад. нерӯгоҳи барқи обии Роғун замина барои рушди босуботи Тоҷикистони соҳиби истиқлол аст. корҳои сохтмонӣ дар нуқтаҳои гуногуни нерӯгоҳи барқи обии Роғун ки ҳар яке марҳилаҳои муҳими ин иншооти гидроэнергетикии мамлакат ба шумор меравад, аз рӯи нақшаи фаъолият сифатнок иҷро мешаванд. дар асоси лоиҳа татбиқи сифатноки корҳо бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ мутахассисону сохтмончиён амалӣ гардида иҷрои он бе тамдиди ҷадвали корӣ пеш меравад. тавре мушоҳида мешавад тамоми корҳои омодасозӣ, бетонрезӣ ва мустаҳкамкунии иншоот дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун хоса инфраструктураи зарурии хизматрасон мувофиқи нақша бо сифати баланд амалӣ шуда ба меъёрҳои байналмилалии сохтмони иншооти гидроэнергетикӣ мутобиқ мебошанд. истиқлолияти энергетикӣ яке аз ҳадафҳои муҳиму стратегӣ ва нишондоди аслӣ барои пешрафти иқтисодиёт аст. дар замони соҳиби истиқлолӣ ҷумҳурии Тоҷикистон ба бунёди низоми ягона ва иқтидорҳои бузурги гидроэнергетикӣ ноил гардид. бо азму талошҳои хастанопазири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз ҳар хонадони фарди тоҷик пурнуру муҷаллост. ҳоло ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи арзёбиҳои созмонҳои байналмилалӣ яке аз кишварҳои пешсаф дар истифодаи иқтисодиёти сабз ба ҳисоб меравад ва аз лиҳози истифодаи манбаъҳои барқароршаванда дар шумури 6 кишвари пешсафи ҷаҳон қарор дорад. Фахриддин Муҳаммадюсуф, Маҳмадсаиди Камол, Ахбор, нерӯгоҳи барқи обии Роғун.